документи солонашона аз нав намекунанд, переоформлят карданам мақсад ки имконият надорад. қисми аввалаш танҳо ҷарима дорад. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. Лайк монен, бо диққат то охирша гӯш кунед. Нафарҳое ки мехоҳем фаҳмидан патенти шумо аннулировачидагӣ ҳаст ё ин ки не, номери WhatsApp мебирояд, бинависен, проверкаи патент мекунам. мавзӯи асосии имрӯзаи мо. чӣ хеле ки медонед, тақрибан як сол мешавад ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе махсус камераҳои назоратӣ сабт шудагӣ буд ки чандин намуд қоидавайронкуниҳои ҳаракати роҳа мақсад сабт мекард ва ҷаримабандӣ мекард. аз ҷумла баланд бардоштани суръати ҳаракат, дигар қоидавайронкуниҳо дар роҳ ва шурӯъ карда аз 1 апрели соли 2025 дар ин камераҳои назоратӣ як намуд ҷаримаи нав бигем ки дабавид мекунанд. ин чӣ намуд ҷарима мебошад? мошинҳое ки ҳуҷҷатҳои солонашон тамом мешавад. Техасмотор мисол дар назар дорем. ҳамин гуна мошинҳо агар дар ҳолате ки баъди тамом шудани ҳуҷҷатҳошон дар ҳол рафта документи солонашона аз нав намекунанд, ана ҳамун камераҳои назоратӣ мисол штраф мезанашон. дар бори аввал вақте ки дар камераи назоратӣ меғалтанд, огоҳӣ дода мешавад. дар якум бор штраф намекунанд ва дуюм бора бо мисол ҳамин беҳуҷҷат гаштугузор кардан бигирем ба ҳамун мошин, аллакай аз бори дуюм ҷаримабандӣ штраф задана сар мекунад камераҳои назоратӣ. яъне ҷаримаш аз як нишондиҳанда то 3 нишондиҳанда мебошад. аз 75 сомон бигем то 210 сомон ҷарима мешаванд касое ки мошинҳои худшона ҳуҷҷати солона намекунанд. ба ҳамин хотир бародарони азиз ва гироми қадр, ин чиза хуб ба назар бигиред ва вақте ки документҳои мошин тамом мешавад срокаш, аммо дар ҳол документи солона бикунед, ин ба манфиати худтон мебошад ки мисол ҳамин камераҳои назоратӣ шуморо ҷарима намекунад. агар 4-5 бора он ҷарима кунанд, дар камера биғалтен, худаш таи 1000 сомон штраф мешавад. ба ҳамин хотир ба назар бигиред ин чиза. хоб, комментарияҳои шуморо акнун мехонем камтар ва ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо хоҳем границаи Қазоқистон бирен, номерошон мебирояд, зангшон бизанен, граница мебаранд, бо обратно худшон Россия медороранд. як нафар нависонда: салом ака, ман як фарзанд дорам ва як фарзанди бародарманд. дар номам гузаронам. ҳамира чӣ хел гузарондан мешавад? қонунӣ мефаҳмондем. қонунӣ розигии падару модар розӣ аст дар кор ҳастад. мисол ҳамун бародарат бо ҳамсари худаш ариза менависонад ва розигии худшона метиҳанд ва бо тариқи ҳалномаи суд баъдан фарзандхонӣ мешавад. маҳсуд нависондай: 8 март Тоҷикистон омадам. обратно метавонам моҳи май бирам Москва. отпуск гирифта омадам. ҳама документҳом тоза, ВНЖ дорам. ҳамаи документотон тоза бошад, бале моҳи майда метавонед. ВНЖ доштани аллакай худаш бигем 50% вероятности ҳаст дар шумо ки шаҳрвандии Русия доштан ба ҳисоб меравад. ва ҳамин хотир вероятности дар омадан ба Россия барои шумо бисёртар мебошад. Бахтибекова нависондай: салом акаи Сорбон, агар патент дигар област бошад, масалан дар Кастрама, дар дигар област, ӯро метавонем кор фармудан ё ки переоформлят мекунем. илтимос ҳамира ба мо мефаҳмондем. ҳозир шумо вақте ки дар мисол ҷои хитон қарор дорем, ба дигар шаҳр мерем ё дигар област мерем, переоформлят карданам мақсад ки имконият надорад. тибқи кодекси меҳнати Русия переоформлят кардан иҷозат ҳаст, лекин дар амал уқадар ба назар намегиранд ҳамин чиза. ва ҳозир аз моҳи сентябри соли 2025 як қонуни нав мебирояд ки як патент дар чанд шаҳри Русия метавонад ки ба кор биёяд. ин аллакай қабул шудагӣ ҳастай ва чӣ хеле ки медонед, ҳар қонуне ки қабул мешавад аз 3 моҳ то 6 моҳ муҳлат дорад ки қувваи қонунии худша пайдо бикунад. Саидхуҷа нависондай: салом бародар, барои праваи тоҷикӣ дар Россия ва патент як ҷавоб медодем. пешакӣ раҳмат. барои патент пира бинависа ота чӣ фаҳмидан мехоҳӣ. барои праваи тоҷикӣ то моҳи апрел муҳлат додагиянд ва бояд ки праваҳои российскӣ бигирем. ба праваи тоҷикӣ дигар наметавонем мисол кору фаъолият карда, ҳамин чизо аз байн мераванд. як нафари дигар нависондай: салом, номи ман дар реестр ҳаст, метавонам граница равам бо даром. ҳамин одамое ки дилпирен худтон мисол ба шумо гарантияи граница гузаронидан метиҳанд,
метавонед ки бо ҳамво сафар бикунед ва граница бигзарену документҳои худтона аз сари нав қонунӣ бигардонед. Як нафари дигар нависондаи Салом Акаи Шорбон ҳамин 237 модда камтарак мефаҳмондӣ мешавад ҷарима шавад, камтарак равшанӣ меандохтӣ. Агар ҷарима шавад доғи судӣ мегирӣ ё ки не? Уголовный кодекс кишид, бале ҳатман доғи судӣ мегиред агар ки ҷаримаро мешавед. 237 моддаи авбошӣ аст, яъне ки қисми аввалаш танҳо ҷарима дорад, аллакай қисми дуюм ва қисми сеюмаш аз озодӣ маҳрум кардан дорад. Ризвонов нависондаи дар бораи права видео кун то кая метавонем гашта праваи тоҷикӣ қатӣ то моҳи апрела то охири апрела муҳлат дорем шумо. Як нафари дигар нависондаи Салом Акаи Шорбон чандта нарушение мекунем ки моро депортатсия мекунанд. Шаҳрванди хориҷӣ дар Россия дар як сол зиёда аз 2 административни правонарушения ки бикунанд метавонанд депортатсияш кунанд. Яъне ҳамин 3 кишид тибқи қонун шуморо запрет карда метавонанд аллакай. Нодиров нависондаи аз соати чанд то чанда роҳҳо маҳкам мешаванд. Роҳҳо дар вилояти Сухт дина наворе ки мо кардем 4 рӯза, яъне ки то рӯзи 1 апрела ҳамун кӯчаву хиёбонҳое ки мо дар видео номбар кардем. Зиндаву сарбаланд бошед тамошобинони азиз. Саволҳо бошанд метавонед бинависонед. Худованд хоста боша бо дар видеои оянда ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. То барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.